дар барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2012-16 омӯзиш ва арҷ гузоштан ва эҳтиром кардан ва зинда нигоҳ доштани забонҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯ дар хатар доранд аллакай ҳаст ва гурӯҳи корӣ низ бо ҳамкории Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи забони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кор карда истоданд ва кумита тасмим гирифтааст ки як гурӯҳи корӣ барои омӯзиши ин забонҳо тасдиқ бикунад ва мутахассисонро даъват кунад, ҳатто ба хотири он ки гурӯҳи забонҳое ки дар хатар қарор доранд як санади меъёрии ҳуқуқӣ коркард карда шуда истодааст дар назди кумита, то ки иҷозат бошад дар назди кумита омӯзиши ин забонҳо 1 моҳа, 2 моҳа, 3 моҳа ва 6 моҳа роҳандозӣ шавад. барои хоҳишмандон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои хориҷиҳое ки дар ин ҷо кору фаъолият доранд.